Сарж додӣ? Ассалому алайкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошина Макаса созаи хубаи зиндаву сарбаланд бошем бардаро мисли аввақтамо дар хизмат шумо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Бардаро имрӯз 12 октябр якшанбе мошина аҳа шаҳр ноёд омадаga мақсад мошин савдо имрӯз гарени бачид мақсад зури бачид неки мошино стараца кардем нархҳои дастас сиёмка кардагем пешкаш шумо мекунед шумо бидоин тамошо кунед бахшиш бардаро дар мобайни видео як кам тарак рекламачаи кори мо медура бидоин я дастгирӣ кунед сам михтона будоин миқдори чиптош гарени камай шанси бур кална бардаро садқа ҳама медонем кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунад фарқ надорад то ҷоизаи мара агар мезанад кадомеро чизе бизана як iPhone 16 Pro Max болои 10 донага чипташ падарка мешава бардаро рақамои WhatsApp мо бенавиад осона 556 320 салон рӯ чекотона партон шумо автоматик иштирокчӣ бозӣ мо мешед ҳазор раҳмат ба диққататон зинда ва сарбаланд бошен илтимос лайкҳоро бизанед чанка лайкҳо зиёд мешаванд қасарат ҳам мекунем мошини нархҳои дастас ва арзон арзанда партоем ҳаматонда омад зинда ва сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен обод бошен. Марамал бардаро боз як дутичаи тапа тайёртон мефтум хай бардаро мошинча зура қоматшам роста хушурай ҷош гарени хай нишабида истодагия бардаро солна ҳуҷҷат утил дора соли чанда яка 10000 сол бардаро соткаи объёми бардаро хай бечка меган сотка меган чанд ном дора номи аниқша хай дар комментария қайд кунем нависем неки танаи мошин тоза шиша краска талаб нест болои ин нархи дастрас бардаро як ҳолати багаш бибинем задагӣ дора надора марамад атсекои қафош нозада марамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем иуини мешава айдрин блокировка кардагин марамат ҳолати салон апишко кандаги даридаги нест тарафа мултирул коробкаш боша механик дар пеш электро то майтафони заводскои хидаш буда бардаро салонаш неки тозак да бардаро ё ҳуйко капошойко марамат як ҳолати моторша мебинем бардаро авион мотори 1.616 бардаро ҳолати фартуки пеш нозада чашкош варид нест нарх боша 40000 ака 40000 сомон нархи дастаст боз муомила мешава рақамота бугу ака 400 11 4 та 7 марамат рақамо зери наводай занзай алоқа даброем марамат бардаро боз як та дига Opel Ashka кана кузуфи седан қати бардаро солиш чандай 2008 сол сборка Европа фарол лупадор комплектация зур дискачои заводскои биё ака гузарен танашиша краска талаб нест бардаро нархи дастас мемонем биёин қати устодтон бо харидорӣ кунем бардаро айпеш савдо кунем гипса баред дарои қафо электропакет марама салон кожни салонаи бардаро не ки салон зурда 4 дар электроблокировка дар тарафа муд салонш блек идиши мудай бардаро ана обогрев сиден ишта блокировка дар бардаро будроин ай бузина кадоме чипта харидорӣ кардаги нестем будроин майда харидорӣ кардам бигирен ҳам мошин бозор ам тамошо кардам бигирен биё капо чой кардам бига ка не ҷоя мивателиш нест бахтима мивателиш кор мекунам хулас майда ҳаракат кардам бигирен насиб бошад тесаи ҷанбас не мошина барем хона ба хона биспорем бо дальшаем байнои мошин бозор да мешавада мақсади я рекламаи кораки мо мешава марҳамат ҳолати тараф авион мотор 1.4 ҳолати фартуки пеш 1.6 твинпортон 1.6 твинпорт нарх боша бардаро 57000 сомон боз муомилаша бахша кая тараф яка рақамота бугака рақамота 97 98 39 охирш дута 39 марамат рақамо зер наводай занзайн алоқа дабрӯй марамат бардаро боз як астраҷи навбати 2003 сол бардаро нархи арзон арзанда дастрасай фақат дискоша хариден обязательно дискои селекшн бизане гарени бо қирби мошин девонаи бад мешава зур мешава марамат як гиди чарх мезанед 2003 тоза ҳуҷҷати солна утилизатсия дорад танашиша краска талаб нест марамат ҳолати қафош стопои қафошам безе бидам стопоша неки нархи дастрасай бардаро потолокш тоза дар пеш электро тарафа мутои кӯрна автопилот круиз контрол климат контрол дали бардаро зур да комплектацияш абио мотор 1.6 инжектор марамат ҳолати фартуки пеш фукш нозада чашко варид нест мотор 4 фарсунка инжектор нарх боша бардаро 67000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табугака 2 36 78 шилак марама рақамо зери наводай занзайн алоқа даброен лайкҳоро обязательно бизанед
шербача дига ту чира жда дори ба ҳамин хотир чека парту рақамҳои ватсап мо бениҳоят осона 556 320 салом роҳе ки чека парту уже автоматӣ иштирокчии бозӣ моша уже бародаро қариб 30% чиптҳои мо старта напардохта фурӯхтагием мумкин рӯзҳои наздик бародаро финал шапартум миқдори чиптҳо бениҳоят слишком кам 2999 дона ҳеҷ я ин состафи ки ма бародаро мондагием бародаро одамо 5-6 ҳазор количество қати мегзавна бародаро 2999 дона ҳеҷ яй бисёри мардум мегӯянд ки бозӣ машиникия итария утария нешерина худат чипта дори надори биё рӯзи эфир як чиптара мегирам фарқ надора ҳазору чандай ва ягай дай ҳамун чиптара худат капсула мекунӣ дар дрила татрон мепартоӣ ҳамун партофтагии худта худат агар ёфта тонисти шербача ошин шава худам шахсан ҳамхалия пачкаша мехарам метам акҳои шеру мардуми ютуб мошинчора полни дирин берин салоношона дирин берин тамошо мекунем комилҷон рафтем дирин берин гап хабар мекунем дием шоҳҷоизаи мо наи хечибекча мешава ҳамин хечибек чӣ дорад 4 чашкаи қоқ дорад шеринар чашкош пачка салон салафанпеч намихали миёед дар ин болоак айда сима қабул мекунӣ ба ҳамин хотир стбс намекунӣ чекта мепарто иштирокчии бозии мо мешавад рақамҳои ватсапи мо бениҳоят осона бардаро 556 320 ин 320 ҳам гудака бугу дар дашт бичи бимон азёдш мекунад наход шумо азёд карда натонед ба ҳамин хотир дар номи садқа чека парту иштирокчии бозӣ маша мошинчара барам дар дари хонат буду рафтем комилҷон хечибекчара я нишонте мардум подписчикои ма бина як гуфти гапо роҳат кунануғӣ и дискачои размери 15 шапалоқати балонои навнавша я нишонте дар номи садқа кузуфа тозагиша нишонте дар номи садқа рафтем комил додар якаш ту медонӣ чӣ кор мекунӣ фақат дирин берин ин мошина нишонте басай уже мардум худаш мумкин ки дар як рӯз бозира стоп кунад ин олдаҳчае ки ман мондагиам смерти бадай фук қафош нозада кузуф тоза дискачои 4 размери 16 торски дискои размери 16 торс ба камиш бародаро медонед ки 5000 сомонай танировка дора ҳама чӣ дора системаи музикаш худаш 11000 сомони одашидагия бардаро полни дирин берин нишон шуда ки мардум бинахе зиндагиш гуфти гапо али шава марҳамат бардаро боз як хундаи аванте бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошоги харидора набошед шумо фақат комплектатсияро бинед роҳат кунед соли 2010 сол таъинровка ҳуҷҷатҳо шанқа яка то охири сола ҳуҷҷат таъинровка дошта бардаро баъд модели X шай бардаро комплектатсия X ай мошин полния полировка мега тамом мошин краска талаб нест
диска калон 4 диска балон нав ягла хила марамат ҳолати қафо бампери қафо дашик партроникадор бардаро задни вид камера номеро падарка биё багаж ҳои ки кубини қафош задагӣ дора ё надора қа таъриф мекунӣ хулас бардаро мошин зури зурай комплектатсияш я ҳодисаи ихали авантеё ред ки меғалта марамат атсекои қафо қафош нозада стойконо кафида марамат ҳолати тағураш бензини холӣ анака нигоҳ кунед бардаро дарои қафора ден мебел салон салон сиё иксай бардаро марамат ҳолати салон чихолакои хушрӯ кожни салонай бардаро хто медонем безключевой доступ дора бардаро 4 электро блокировка дар бакои қачак ду тарафа мултирул коробка автомат бардаро монитори андроид обогрев сидени климат контрол стар стоп дора будиден қариб 90% ё стар стоп надаст стар стоп зур буда биё капота ко уя ҷабия ҷавар дорош лабаоишам бо лабаои антиблики 12000 сом надошта зури зур дай мошинеки абиё мотори 1.6 донс бардаро марамат ҳолати фартуки пешам нозада марамат ҳолати тараф хулас нарш боша бардаро 89000 сомон боз муомила мешава биё рақамота бугака 93 866 46 66 марамат рақамо зери навда занг дар тамос марамат бардаро ҷон боз як Toyota Voxi навбатӣ нархи гарени арзон арзанда бардаро хулас мошинча яка моика кадаги неста ҳуҷҷати солона утил дора бардаро танаш краска талаб неста не танаш шиша краска талаб нест бардаро марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф хай мошиниш краската мошина хе таваккалбахту бозор довардагиам бардаро биёин ай пеш савдо кунед харидорӣ кунед нархи неки на самом деле арзон бардаро марамат ҳолати скамекош хай ҷамъ кадаги скамекос дарош лифт безключевой доступ 4 электро блокировка дар липсток доштай бардаро ана климат контрол коробкаш автомат биё капочҳое ки бафтун бакшави кадама мошиниш хай нӯштаям мешутан тоза мекардам меоварданаш уйка капоча хулас ана чихе бугум тон бардаро агар я мотор патоша меш меовард бафтун мешутам мошин шуям хичам я роли калон бозӣ мекунам ҳолати фартуки пеши мошин нозада абиё мотор ди валматига бардаро валмати гоғи мошин чапа папа шидагӣ нест оғиё мошин тозае мошин тоза якаме газ задаги бирдаги чапашдаги нест неки нархи 85000 сомон боз муомила мешава кадом испед кад ош шава биё рақамота бугу 905 72 марамат рақамо зери навда занг алоқада бурӣ марамат бардаро боз як 5 навбатӣ солш чанд яка 2011 сол корейский вариантай бардаро мотор ди донс қати нархи гарен дастрас биён ай пеш савдо кунед харидорӣ кунед лайкора шумо фақат бизанед на фул комплектатсияи мошин панорама дора бардаро бампери қафо партроникадор панорамоша як хезондагӣ нестем маълумай фул шай бардаро боз бо ҳолати салонша медонем састайниёс хто медонем 110-115 неки нархи арзон дарои қафо мебел салон электропакет задни обогрев сидени кожни салон ай болош чихол каждаги панорамоша ден ина панорамош безключевой доступ 4 электро блокировка дар регулировка бакои қачавак памят сидени ду тарафа мултирул хулас комплектатсияра то сара бугӯй буд намешава бардаро ҷостикдор будай бо зури зур будай монитор калон обогрев сидениам будай ана вентиляция сидениам мақсад скамекош хунук мекуна бардаро скамекоар тараф лифтай бардаро биё капочак шо абиё мотор боша бардаро дидонс бардаро марамат ҳолати мотор ҳолати фартуки пеш нозада мошин хе корейские тоза нарх боша бардаро 95000 сомон боз муомила мешава биё рақамота бугака биё биги оғӣ хулас нарша гуфтем 95000 бо муомила мешава номерош 908 71 51 15 908 71 51 15 хулас рақамо зери навода занг алоқада бурен дар тамос варианти алиш ҳаста пули нақтай пули нақд дар бардаро ҳаматонда омад тамошо кунед бардаро видеоро фақат белайк тамошо накунед марамат бардаро ана як караванчаи биқагитон ёфтум зиндаша бардаро мошини хуҷанда яка мега гарен тоза боз знаки болоша бинед гарени тоза мошина гарени яка қимат гуфтеса старас академ як нархи дастрас мепартонем биёин савдо кунед пеш харидорӣ кунед равен як соли ровна ҳуҷҷат 96 сол мошин гарен тоза тана шиша краска талаб нест марамат ҳолати тараф ана 4 диска балон пачка ягла хела тана шиша краска талаб нест бардаро марамат ҳолати қафош қаду қомати мошина десен чихе хушрӯа марамат атсеко кузуфиш неки зур дай ҷои чизош кафидагӣ нест бардаро раднои газ доштай то запаско дамкратои ҳама чизои хидиш бидай бардаро
балони калид шторка тури қафо марамоз гулат тарафшо мебинем рамош кафидаги нест ая рамош кафидаги нест акаме газ авода марамат ҳолати абшивко марамат ҳолати салон потолокшам тоза скамейкошам ба дизайни хушрӯ кардагиам бардаро ду дар пеш электро регировка ба каои хулас дайра багаж ток прибоша бинем бо чихшрӯ коробка боша механик мошин дрна берна зури бад кадагия тайёрай мошини ака биё капо чакшо ака люкам доштай бардаро марамат ҳолати фартуки пеш марамат ҳолати фартуки пеш но зада бардаро чашковарид нест мотор 1.6 бечковский яъне 1.6 простой заводской худш бардаро нарш боша 46000 монем таго 46000 сомон муомилаш кинем ака бо ака мега охирша 46000 монем хай биёем бо пеш савдо кинен хайдорӣ кинен равен аккумулятори нав ҳамаш тайёр буда мошина мегири фақат хай мекунӣ рақамо табуга ака 971 4 тана 22 чихали ака бурдига бугу 971 4 тана 22 марама рақамо зер навода занг алоқа даброн лайкова дастгиро бардаро фаромӯш насозед.